менамояд. 29 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳилаҳои якум ва дуюми роҳи мошингарди дорои аҳамияти байналмилалӣ Душанбе Бохтарро ки беш аз 75 километрро ташкил медиҳанд пас аз таҷдиду навсозӣ мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки марҳилаи аввали лоиҳа 33,2 километрро дар бар гирифта дар натиҷаи амалӣ гаштани он роҳ аз категорияи сеюм ба категорияи яки б гузошта шудааст. паҳнои роҳ аз 16 то 25 метрро ташкил медиҳад. тибқи лоиҳа роҳ бо харҷи наздики 97 миллион доллари амрикоӣ, маблағҳои грантӣ ва қарзии Бонки Осиёии рушд, фонди ОПЕК ва беш аз 17 миллион доллар саҳми ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд карда шуд. роҳи мазкур бо иштироки наздики 400 нафар кормандону мутахассисони тоҷик ва 50 мутахассиси хориҷӣ мутобиқ ба талаботи меъёрҳои байналмилалии роҳсозӣ бунёд шудааст. мутобиқи нақша дар рафти таҷдид ва азнавсозӣ аз ду самти ҳаракат сохтмони 4 пул, 4 гузаргоҳи зеризаминӣ барои чорво ва техникаҳои кишоварзӣ, 1 гузаргоҳи болои заминӣ барои пиёдагардон, 69 қубур ва васеъ кардани роҳ бо сифати баланд ба анҷом расонда шудааст. ҳамзамон дар минтақаҳои аҳолинишин ва гардишгоҳҳо аз ду шафати роҳ беш аз 500 чароғаки равшанидиҳанда бо истифодаи энергияи офтобӣ насб гардидааст. ҳангоми иҷрои корҳо инчунин ба масъалаи ободонии канори шоҳроҳ таваҷҷӯҳи хоса равона гардида дар масоҳати беш аз 25 000 метри мураббаъ корҳои кабудизоркунӣ анҷом пазируфтааст. инчунин дар марҳилаи аввал татбиқи банди алоҳида аз ҳисоби фонди энергияи тоза ба нақша гирифта шудааст ки тибқи он насби насосҳои обкашӣ бо истифодаи энергияи офтобӣ, хобонидани қубурҳои обгузар ва бо оби ошомиданӣ таъмин намудани 6 маҳалли аҳолинишин, бо барқ таъмин намудани 1 бунгоҳи тиббӣ ва бунёди 1 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ дар ноҳияи Рудакӣ ва равшаннамоии нақби озодӣ амалӣ карда мешаванд. ҷиҳати иҷрои супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳисоби марҳилаи якум таҷдиду азнавсозии роҳи қитъаи бозори Корвон бо дарозии қариб 2 километр ба анҷом расонда шудааст. қобили тазаккур аст ки корҳои сохтмонӣ дар роҳи дорои аҳамияти байналмилалии Душанбе Бохтар бо иштироки бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 26 октябри соли 2017 оғоз гардида буд ва ҳамакнун дар доираи таҷдиди ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ пурра ба истифода дода шуд. марҳилаи дуюми таҷдиди шоҳраҳои Душанбе Бохтар яке аз 3 қисми асосии лоиҳаи азнавсозии шоҳраҳои мазкур ба ҳисоб рафта аз километри 33 то километри 73-ро дар бар мегирад ва пурра аз ҳудуди ноҳияи Хӯросон мегузарад. дарозии умумии роҳи мазкур 35 километру 575 метрро дар бар мегирад ва паҳноии он аз 23 то 27 метрро ташкил дода бо 4 хатти ҳаракат 3,5 метра ба ду самт бо пойдеворҳои бетонӣ ҷудо карда шудааст. арзиши лоиҳавии корҳо 56 миллион доллари амрикоиро дар бар гирифта лоиҳаро 18 машварачӣ ва 211 нафар коргари маҳаллӣ анҷом доданд. инчунин дар рафти татбиқи лоиҳа дар маҷмӯъ 112 техника сафарбар гардид. дар масири шоҳроҳ бо дарозии 15725 метр роҳи пиёдагард ва бо дарозии 762800 метр новаҳои обрав бунёд карда шудааст. ҳамчунин дар маҳаллаҳои аҳолинишин, гардишгоҳҳо ва болои пулҳо 710 сутунчароғ бо дарозии 6672 метр насб карда шуд. дар ин марҳилаи роҳ дар маҷмӯъ 9 пул, аз ҷумла 8 пул азнавсозӣ ва 1 пули дигар таъмир гардидааст. илова ба ин бо мақсади бартарафкунии монеаҳо ва тезонидани корҳои таҷдид дар масири шоҳроҳ 6200 метр хатти баландшиддати барқ ва 33700 метр хатҳои алоҳида алоқа кӯчонида шуда 45 қубури обгузар бо дарозии 1546 метр васл карда шуд. дар 6 қитъаи роҳ гузаргоҳ барои рондани чорво ва гузаштани техникаҳои чорводорӣ бунёд
ёфта дар 93 қида роҳҳои баромаду даромад ва бо мақсади танзими ҳаракати роҳу нақлиёт 817 аломати ишоравии роҳ гузошта шуда 40 истгоҳ муқаррар гардидааст. бо мақсади аз харобшавӣ эмин нигоҳ доштани роҳ ба дарозии 16 000 метр корҳои насби новаҳои обпарто аз ду канори роҳ анҷом ёфтааст. ҳамчунин бунёди деворҳои ҳимоявии оҳану бетонӣ дар 13 қида бо дарозии 1200 метр анҷом дода шуд. имрӯз сарвари давлат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон дар ду марҳилаи роҳи Душанбе-Бохтар зиёда аз 75 километр роҳ, 1170 метр кӯпрук, 24752 метр пиёдароҳро ба истифода доданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоии пурра бо ҷараёни корҳои анҷомёфта дар ду марҳилаи роҳи Душанбе-Бохтар дар ҳамин ҷо бо лоиҳаи сохтмони марҳилаи сеюми ин роҳи автомобилгарди дорои аҳамияти байналмилалӣ шинос гардиданд. марҳилаи сеюми роҳ аз қитъаи Қизилқалъа то шаҳри Бохтар масофаи 9-2 километрро дар бар мегирад. дар ин марҳила бунёди ду пули нав, 8 истгоҳ, 16 қубури обгузар дар тӯли 4 километр, насби чароғҳои равшанидиҳанда, сохтмони пиёдароҳ дар масоҳати 9500 метри мураббаъ ва гузоштани аломатҳои ишоравӣ дар тамоми мавзеи роҳ пешбинӣ гардидааст. дар доираи лоиҳа корҳои васеъ кардани ду канори роҳ ба нақша гирифта шуда, рафтуомади воситаҳои нақлиёт аз ду самти ҳаракат ба 4 қатор расонда мешавад. то имрӯз аз ҷониби мутахассисони тоҷик дар ҳамкорӣ бо мутахассисони кишвари ҷопон корҳои насб ва бо кордаровардани заводи бетон, буридани қисми болоии хок ва сохтмони комаи роҳ анҷом дода шуда, сохтмони ду пул, қубурҳои чоркунҷашакл ва қабатҳои асосии роҳ оғоз гардидааст. аз рӯи маълумоти масъулин дар рафти сохтмони марҳилаи сеюми роҳ 100 нафар мутахассиси ватанӣ, 20 мутахассиси хориҷӣ, 50 техникаи пуриқтидори соҳавӣ ҷалб карда мешаванд. тибқи нақша роҳи мазкур то соли 2024 бо сатҳу сифати баланди ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ сохта мавриди истифода қарор дода мешавад, ки дар натиҷа рафтуомади бемамонияти ҳама гуна воситаҳои нақлиёт тариқи ин масир таъмин мегардад. роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар дар доираи ҳамкориҳои иқтисодии минтақаи Осиёи Марказӣ, долонҳои 2, 5 ва 6 ҳамчун роҳи байналмилалӣ бунёд гардида, ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ҷумҳуриҳои Туркманистон, Афғонистон, Эрон, Покистон ва бандарҳои баҳрӣ пайваст намуда, дар ҳамлу нақли молу маҳсулоти минтақа саҳми бузург дорад. бояд ёдовар шуд, ки дар замони соҳибистиқлолии кишвар ҳукумати мамлакат корҳои зиёдеро ба анҷом расонида, даҳҳо лоиҳаи сармоягузориро татбиқ намуд, ки дар доираи онҳо дар кишвар беш аз 2200 километр роҳи байналмилалии мошингард, 220 километр роҳи оҳан, 237 пул ва 5 нақби мошингузар бунёд гардида, ҳоло корҳо дар дигар лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ доир ба бунёди роҳҳо идома дорад. 29 октябр